Точикему дил ба дигар қавму миллат мебарем. Бу Али дорему аммо аз дигар гул мекунем. Мо ба мисли рӯдакиву саъдии ширинсухан неистем охир чаро? Мо ҳам зи насли тоҷикем. То даме ки буд бо мо бу Аливу рӯдакӣ, саъдиву ҳофизу ҷомӣ, туғралу ҳам анварӣ. буд бо мо як ҷаҳоне пур зи асрори дарӣ. То даме ки мисли бод як берафтанд сарсарӣ. шукр фарҳанги навинеро зи нав эҳё намуд. айниву лоҳутиву мирзову лоиқ шералӣ. тоҷикему дил набояд бар дигар миллат барем, чунки тоҷикзодаему аслу насли тоҷикем.